сачоқчой 2 сомона тамошобино ҳозир мерем аз наздик нишон метиҳам. ина бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза даяй. Дуюм дарвоза ки ворид гаштем ами тарафи пажарка дасти рост мегардем духтараку марҳамат дасти рост мегардем дуюм қатор. ряди офисоям меган иҷара марҳамат инами дуюм қатор ки ворид гаштем духтаро ина дидена плаката то охира инами дуюм қатора меравем аз наздик анами дукона мебинену пайдо мекунен. ина дуюм қатора то охира рафтестем духтарако марҳамат тамошо кунен бо ма шумода ҷудогона ролик карда нишон метам. сачоқчои фасон 2 сомон 5 сомон 7 сомон беҳад хушрӯан 25 сомона будора хулас кадамша мегирен доставка доран. ина дидена охири дуюм қаторай 994 контейнер тамоми намудаш аст. ҳозир ҷудогона ҳамаша нархош кати шумода ман навор гирифта нишон метам. анамино 2 сомонай тамошобино дидена чӣ хел хушрӯчанд арзонан. ина духтарако пурсидем ки сачоқи 2 сомона бо ҳастай марҳамат ҳаст духтаро бозори Корвон даян. ҳозир ма шумода нишон метиҳам дар кортон бошад доставкатон мекунанд. агар хоҳем биёен аз наздик бинен расветкоша бинен охи чӣ хел бисёрай. ина бино 2 сомонай намхе сачоқчо салфеткачо 2 сомон мана ҳамаи ҳами расветкошай каседа дар корай биёен духтаро бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза духтаро дасти рост дуюм қатора то охира биёен ряди офисоя 994 контейнер. ина марҳамат ма рақамашонам мемонам касе омада наметавонад нависен доставкатон кунанд. баъдана ё як пачкаш 6 сомонай ҳама ҷода 10 сомонай иҷа 6 сомонай як пачкаш 5 та дорада 5 та дора. ана баъд ёш чанд сомай ана инам дош ёам ҳамаш сорт доранд тамошобино 7 сомон. ана инош бо дигар хелай бори гуанҷоай иш бошад 10 сомонай. хулас дидена 6 сомон 7 сомон 10 сомон чанд намуди анам хел салфеткаву анам хел полотенцои арзонам шумода нишон додам. тамошобино биёен. ина духтаро сачоқчои арзонак мековен марҳамат бо я намуди дига омадай ҳам хел хушрӯай материалашан ки пешиноайку анам хели бақувватакай 5 сомон. ин намуд чам 5 сомон мана ин намуд ибо пахтагеч хели ая иам 5 сомон баъд ана ин намудоям 5 сомоняй марҳамат ҳамаи цветош ҳаст хушрӯай сифаташ бовар кунен аҷоибот каседа дар кора ина 5 сомонӣ биёен харидорӣ кунен. баъдана и пачкагиёш ҳастай и пачкада чанд та дора 10 та дора чанд сом 10 та дора ина ино 10 та дора 30 сомон иам хушрӯчанд биёен духтарако бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза дасти рост дуюм қатор ин дуюм қатора то охира биёен деди офисояй 994 контейнер иҷада тамоми намуди полотенцо ҳастай бо нархҳои арзон ина биёен харид кунен. ё чанд пулай 7 сомон барои кухни хушрӯа дигар сумкаош ҳам ҳастая я расветка дора пачкаш 12 пачкаш 12 та дора хоҳи пачка ки мегирен хоҳен дона мегирен хулас нархаш 7 сомон 7 сомон. ака духтарако инаи банни полотенцои фасона бинен калонай 3 расветка дора. ҳозир ма кушодагишам шумода нишон метам. ина як расветка 2 расветка иш сеюм расветкашай нархошон бошад 25 сомонай бовар мекунен. ина каседа дар корай бинен чӣ хел калони хушрӯай ина 25 сомон. тамошо бинони азиз иҷада дигар намуди сачоқоям ҳастай бо нархи арзон метавонен биёен аз наздик дида бо худтон харидорӣ кунен. бозори Корвон доставка доран агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза дасти рост дуюм қатор ряди офисоя то охира мебиёен. я бора ина ино нишон тед ино чанд сомай 40 сомон иам банни ая ана ино 40 сомонай банни калони хушрӯ мана материалакшам нағзакакай ина каседа дар корай ина дига цветчам ҳастай 996 ина 994 контейнер рақамашон аст дар рӯи экран бинависем бо шумода мефаҳмонанд. ина духтаро полотенцои детски ҳастай тамоми намудуш ҳам 25 сомона доранд ҳам 30 сомона шапкачаш катия диден духтаро чӣ хел хушрӯчанд 30 сомонаш бо калонай ана 25 сомонаш майдатарушай каседа дар корай туҳфа мегирен барои хутон мегирен барои фарзандотон мегирен барои савдо мегирен хулас нархошон 25 сомонай ҳамаи персонажҳо ҳастай. бозори Корвон
тарафи пажарка дуюм дарвоза дасти рост дуюм қатор то охира биёин 994 контейнера иҷа нигоҳ кунед чӣ полотенца бисёр доранд тамоми намудаш ҳастай ҳамин сачоқчиҳошон ко аз 2 сомон сар мешавад бовар мекунед ина каседа дар кораи ҳатман омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунед ина ино чанд меянд 8 сомон ина нигоҳ кунед охи чӣ бисёр полотенцаошон тамоми намудаш ҳастай ё кушодагишам ё дидена калонак будай марҳамат расветкош кати ҳаст биёин намин намуд полотенцора бисёри бад хоҳиш кардаен духтарако тамом шуда буд ина бо омадай бори нав дар бозори Корвон ман саховада навор гирифта будам ина Корвон даям ҳастай 15 сомон бовар мекунен ҳозир ма дигар намудошам нишонтон метим 15 сомони беҳад хушрӯ я бори дигар дигаришам нишон тиен суратакои дигар хелашам ҳастай ина кӯдакона ҳам духтаронаш ҳам писаронаш калони хушрӯи 15 сомон марҳамат ина диден чӣ фасонакай каседа дар корай биёин бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза ки ворид гаштен дасти рост мегарден тамошобино дуюм қатор то охира биёин 994 контейнер даян ина бачагишам ҳастай дидена 15 сомон тамошобино барои туҳфа мегирен барои савдо ёки барои фарзандотон ҳатман рақамо ҳаст нависен доставкатон кунанд ёки биёин нигоҳ кунед духтарако ина ино чӣ хелеанд ина полотенца иҷа бисёр доранд и сауная нигоҳ кунед ира бинен чӣ калонай 45 сомон и баршам паҳми калонай дарозишам 45 сомон мана марамат дига цветчам ҳастай се расветка доштая дута расветка дора хушрӯанд марамат каседа дар кор биёин ина ино чиянд ина хели банниёям ҳаст ё чанд пулан 25 сомон анахи банни полотенцоям ҳастай ай тараф бистен ки уҷа торик мебиёя мина марҳамат дидена 25 сомон аз ин коричневи дора сери дора хулос чанд расветка доштай мана 25 сомони ана ба духтаро салфеткаҳои майдаям бисёр доранд биён бухтон бинен инаям банияя и чанд пулай ина ино 30 сомонай ина ози расветкаҳоша нишонтон бутим тамоми намуд аз ҳамин 2 сомон сар мешава нархи полотенца дариҷа ина биёин аз наздик бо бинен ва ира биненам қа хушрӯча ай духтаро и тамоман материалш бо дига хелай хушрӯ ғавсак махировния чӣ хеле ина диден Hello Kitty кӯдако хурсанд мешаванд банни калони хушрӯай нархш бошад 30 сомон 30 сомон ина каседа дар кора ина намудам ам хеле ай рисункаш бо дига хелай 30 сомон ана баъд аз вая ки нишон додем ку розви оранҷевишам ҳастай калонан 30 сомони марҳамат каседа дар кора биёен аз пеш бо дида харидорӣ кунен ина ино чанд меянд 45 сомон комплект 70 сомон очабача очабача 70 сомон ҷудогона боша 45 сомон ҳозир нишонтон метим ина ина меояна ина нигоҳ кунен 70 сомонай диден чӣ калони хушрӯвай очабача 70 сомон тамошобино марҳамат бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза ки ворид гаштен дасти рост мегарден тамошобино дуюм қатор то охира мебиёен дуюм қатор рӯ барои нами пасудора рӯз навор гирифтам ку рӯ барои анамин дукон 994 контейнер марама тамоми намуди пасудора эваёра меёбен полотенцора бо нархи арзону дастрас ира бинен духтарако чӣ омадагиай аҷоибот ванни полотенцаи хушрӯ материалшам фасон будай духтаро марҳамат ина каседа дар корай медонен чанд сомонай 25 сомон ина кушодагиша ози нишон метиҳан бинен да чӣ хушрӯ калонакай 25 сомон ду расветка дора 25 сомони духтарако ина каседа дар кораям хели полотенца бо ина кисача дора ба ҷои халата мешава хулас нархшон 25 сомон бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза дасти рост дуюм қатор инам дуюм қатор то охира биёен 994 контейнер иҷада полотенцаҳои фасон бисёр доранд нархҳои арзон кати ина биёен аз наздик бинед ина лакостои калони хушрӯра бинен ё чанд пула и савная ина и савная калонай ай баннедам калонай ина ёям савнаян ё ҳамаш 70 сомиян
اینا 70 سومون تمام نمودش هسته 70 سومونی بعد نه که میدونن این ایجاد با انا اینا براک هستیم قخش رو منه یا اوچه بچن بند داره و بعد و لیتسوی داره نرخشون 70 سومونای دتا ماتریالش خشروی هسته که بیاین باز نزدیک بینن این نمودو چندن 15 سوم 15 سومون خیلی سویو هسته 15 سومونی خلاص از 2 سومون سر میشه این میجه دکو از 2 سومون نرخ سر میشه بازاری کاروان طرفی پژارکا دیم دروازه دستی راست دیم قطار 994 کانتینر می دیم قطار تا آخر بیاین انا می نقطه سودا رو پیدا میکنین نه بالا را دستی نمیو 15 سمای بان کالونی خشروای انا می نمود اوچه بچه‌ها بسیار میپرسن نه برای توفه هم خشروچای دیده نه پاکیتیک ده به حد فاصله استفاده بریدم اینا کسی در کره یک تا بند داره یک تا لیتسوی داره هازی که شدگیش هم نشون میتیم همه گلوش هسته هازی نشون میتیم دختره کو اینا که شدگیش بینن این لیتسوی شاید من مرحمت نرخشون باشد 35 سومون ایتام شو بیدم مرحمت اینا کسی در کره ایش بند نشاید دیدن کالونی خشرو من نگاه کنین ریسون کوش بینن چه بسیاره همه همینا و چه بچن 35 سومونی اینا تمامی ریسون کوش تمامی رنگ گلش هسته اینای کالونوش هم از یکی از ما نشون دادیم دتسکی بودن خیلی وایش ریسونکوش دتسکی بودن اینو برای کالونای هم هسته به حد خشرو ایای همون نرخشون 35 سومونای مرحمت کس سده در کارای دختره که بنویسن دستافکاتون میکنن یا که بیاین و 25 سومون چیه این هم پدرش نه دتسکی پدرچنی دتسکی پالاتینسا ده اینا اوچه بچه ایم خشرو چایان ایرا بینن ایم هم خیلی کالونای اینا اوچه بچه 25 سومون پدرچنی بازاری کاروان طرفی پژارکا دیم دروازه دختر و دستی راست دیم قطار آخرش بیان 994 کانتینر اینجا سچوقچو از 2 سومون سر میشوند تماشا بینا به حد نرخشون ارزونه اینا بیاین با بینن ختون